давоми боби 32. ҳамин бутабой то 22-23 солагии туғаи писараш сардори дуздони кисабурон ва авбошон буд. ин амал имрӯз ба дасти туғаи писараш афтодааст. то ин муддат эҳтимол ягон 1000 дуздӣ кардаву чандин одамро кушта бошад. восеъ аз Қарабой мепурсад, ки дар куҷоҳо дуздӣ мекарду. Қарабой ҷавоб дод, ки ба ҳамин 200 авбошаш ҳафтаю моҳҳо аз кӯло баромадан мерафт. ман, ки хидматгор аз гирду атрофи диҳа намебаромадагӣ будам, аз доҳони дигаронам мешунидам, ки бисёртар ба биёбуни Тирмиз, Қарероқум, Афғонистон, роҳи Коронёну дигар роҳгузарон мепоидааст. молашонро ба ғонат мебурдааст. аҷаб не, худашонро мекуштанд ҳам. агар аз Коронён ё роҳгузарони савора аспу шӯроашонро бигиранд, якчанд вақт ба сару тани он аспу туроқ матҳои баста аз болояшон оби гарм мерехтанд. оби гарм пашми ҳаворо ранги дигар медодааст. баъд бурда дар бозорҳо мефурӯхтанд. яке аз ёварони восеъ, ки номаш Одина будааст, аз Мӯйсафеди Қарабой пурсидааст, ки ба ин суханонат ба мо чӣ гуфтанӣ мехоҳӣ? фаҳмониданам, ки туғай фарзанди чӣ гуна одам аст? ҷавоб медиҳад Мӯйсафеди Қарабой. яке аз ҷонишинони восеъи Назирпаҳлавон гуфт, ки ба шумо эътимоду боварӣ нест. яке аз ҷонишини восеъи Назирпаҳлавон гуфт, ки ба шумо эътимоду боварӣ нест. гуфтем, ки Мӯйсафеди Қарабойро дидбонҳо ба писараш назди восеъ бурда буданд. писари калони Қарабой гуфт, ки агар ба сафатон гиред, ҳар чӣ фармоед иҷро мекунем, агар не, баргашта ба кӯлоб меравем. восеъ дар аввал гумон дошт, ки онҳо ҷосуни туғаянд, аммо вақте баҳояшонро нисбати туғаю бутабои падараш шунид, боварӣ ҳосил кард, ки онҳо ба хидмати беғайрозона омаданд. восеъ ба тобеанош фармуданд, ки ба меҳмонон таом биёранд ва худ куҷое баромада рафтааст. Назир хостааст, ки дар бораи фаъолият ва зиндагии номаи бутабои падари туғай маълумот зиёдтаре бигирад. аз Мӯйсафеди Қарабой пурсидааст, ки бутабои имрӯзҳо ба чӣ корҳо машғул аст. умраш аз 70 гузаштааст, мегӯяд Мӯйсафеди Қарабой. халифа шудааст. рӯзу шаб кораш намозхонӣ ва надомату пушаймонист. аз кардаҳои давраи ҷавонияш назди Худованд тавбаву надомат мекунад. пас одами хуб шуда будааст, гуфт Одина. бало хуб шудааст, гуфтааст писари аз ҳама калони Мӯйсафеди Қарабой, ки Наврӯзбой ном доштааст. ҳамин ки аз тоату ибодат шуд, чашмо ба ягон хидматгори афтад, баҳудаву беҳуда даштномаҳои қабеҳ медиҳад. шунавандаро аз чунин суханон нафрат ба бутабой меояд. восеъ фаҳмид, ки Қарабой ба фарзандонаш барои он омадааст, ки ба шӯришгарон хидмат кунанд. аз ин рӯ ба истоданашон розӣ шудааст ва одамонашон фармудааст, ки ба онҳо таом бидиҳанд. мегӯянд, ки рӯзи дигар туғаю бо 200 йигити ҷарроҷи худ Кангурт ба зиёрати Мири Фирори Валиҷон Мирзо Каримбой меравад ва ба хидмат омода буданашро изҳор медорад. аз ин мадади ногаҳонӣ рӯҳи тоза мегирад. ҳамон замон ба ёрии амалдорони худ аз Кангурт сафи сарбозони алайҳиро мақтул, ки зиёда аз 200 нафар буданд, ба тартиб медарорад. сарбозони раҷабдодхоҳ, ки бесоҳиб монда буданд, раҷабдодхоҳро сардори шӯришгарон ба қатл расонида буд. бетартибона дар масҷиди чойхона ҷой гирифта буданд. бо сардории Мингбошиву Қараулбегӣ ба низом меоварад. ҳамчунин бо кӯмаки боёну амалдорони маҳаллӣ ягон 200 нафар ҷавонони деҳаи гирду атрофи Кангуртро ба сифати сарбоз ҷамъ меоваранд. Мирзо Каримбой бо ҷадалу ҷиддият ҳамаи сарбозони алайёру туғайро бо силоҳи оташфишон таъмин месозад. чӣ тавре, ки гуфтем, аз омадани туғай бо югитҳояш хеле хушнуд шуд Мирзо Каримбой, зеро Мири Кӯлоб, Абдурахмондодхоҳ ва Мири Ҳисор Остонақул Хушбегӣ низ ваъда дода буданд, ки барои пахш кардани шӯриш сарбоз мефиристанд. агар то омадани ёрӣ он имшаб ба Валиҷон рафта ғалаба кунанд, аз таънаҳои мирони Кӯлобу Ҳисор раҳоӣ меёбанд. Мирзо Каримбои Мири Валиҷон аз тарафи дигар обрӯяш дар назди амири Бухоро баланд нашавад ҳам чандон пайдост, ки амир сар задани шӯриши халқро ба заифии сардори ҳамон туман вобаста медонад, паст намегардад.
дар дил аз худованди мутаол ҳамин талабро доштааст. Мирзо Каримбой ҳамон шаб бо сарбозони раҷабдодхоҳи мақтул алайёр ҷавонони деҳаҳои гирду атроф кангурд амалдорони сартопо мусаллаҳ ба сӯи макони шӯришгарон яъне Балҷун роҳ пеш мегиранд. ҳанӯз субҳ надамида дидбони восеи асп давонда наздаш меравад ва хабар медиҳад, ки аз тарафи кангур сарбозони ниҳоят бешуморе омадан доранд. аз ин хабар ногаҳонӣ сараввал саргарам мешавад восе, зеро чунин воқеаро интизор набуду. дар ибтидо каме саросима мешавад. Сипас худро ба даст гирифта сарбозонашон фармон дод, ки дар ҳолати омодабош қарор дошта бошанд. пеши роҳи ҷангиёнро гирифтан дар кор аст. худаш ҳамроҳи ягон 200 савора ба муқобили аскарони омода истода мешитобад ва пеши роҳашонро мегирад. азбаски аскарони мир нисбати шӯришгарон 2-3 маротиба зиёд илова бар ин мусаллаҳ буданд, онҳоро фишор меоварданд. восе мебинад, ки илоҷи дигар нест. ба ризоие, ки дар паҳлӯяш шамшелзанӣ мекард, мефармояд, ки рафта ба Назиру Одина бигӯянд, ки пиёдагонро ба ҷанг наоварда аз дарё бигузаранд. Назир фармони восеро ба Одина вогузор сохт ва худ ба чанд савор ба ҷанггоҳ ба сӯи восе шитофт. туғай ба чашмони шағолонаш Қарабой Мусафедро бидид, ки бо писараш аз ҷониби шӯришгарон ҷангида истода. бо 5-6 дӯзди ҷарораш ба сӯи Қарабою писаронаш тохтан овард. Қарабою писаронаш низ ки аз падару писар бо табою туғай ҷабру таъдиди бисёр дида буданд, падару писаронашро миёнагир карда ба шамшел дар аспҳояшон афтоданд ва бикуштанд. ҳамин тавр дар ин набарди нобаробар падару фарзандон шаҳиди аъло шуданд. касе, ки бе ягон ғараз тарафи халқи бечораро бигирад, ба имдод расад ва дар ин раҳ қурбон шавад, шаҳиди барҳақ мешавад. ҳама аз масҷиди нишастагон, хусусан одамони синнусолашон ба ҷое расида, сухани устои Ёдгор тасдиқ намуданд. ҳама мароқи давоми қиссаро шунида доштанд. аз ин хотир мехостанд, ки Ёдгор ҳар чӣ зудтар нақлашро давом диҳад. баъд тақдири шӯришгарон чӣ шуд? тоқат наварда пурсид Кенҷа. агарчи сахту сангин бошад ҳам, восе бо саворонаш то ки пиёдагон кир нашаванд истодагарӣ мегирифт, то ки пиёдагон ба саломат аз дарё гузаранд. ҳамин тариқ ҷангкунон то қалъа расиданд. туғай бидид, ки ба шаҳр расид, ҳисси молпарастиву дуздиаш боло гирифта ва бо одамонаш ба шаҳр даромаданд. дар ҳавлиҳои шаҳр танҳо зану духтарон монда буданд. сарбозони мир чун хуруҷи лақайҳоро мебинанд, барои ҳимояи номуси зану духтаронашон аз қафои онҳо мешаванд. ҳамин сабаб шуду шӯришгарон аз таъқиб, таҳдид ва куштори одамони мир раҳоӣ меёбанд. вагарна агар ба ҳамон ҷараён ақибнишинии шӯришгарону куштору таъқиби сарбозони мир идома меёфт, аз шӯришгарон касе намемонд. ҳама маҳв мешуд. шӯриш бо ҳамин ба фоидаи мир хотима меёфт. устои муҳтарам бигӯед, ки баъд чӣ шуд ва шӯриш ба кадом натиҷа анҷом ёфт. қариб ки дар масҷид валвала бархост, чунки ҳама шавқу ҳавас шунидани таърихиро доштанд. бародарони гиромӣ, гуфт Ёдгор, банда ба шумо ваъда дода будам, ки танҳо хиёнати лақайҳоро дар шӯриши восе бароятон қисса мекунам. ин ваъдаву ӯҳдадориамро ба фикрам ба ҷо овардам. биёед пароканда шавему каме хоб кунем. шаб аз нисф гузаштааст. воқеаи шӯриши бошад ниҳоят бисёру домандоранд. шабҳои дароз ба гуфтан тамом намешавад. шоирону таърихнависон агар онро бинависанд, чандин китобу достонҳо мебарояд. пагоҳ корҳои бисёре интизорамон аст. ҳама таклифи устои Ёдгорро писандиданд. хайрият, ки кундаҷувозу роҳ лақайҳо шаршар то нимароҳ бурда буданд. гуфт ҳини хестан марди миёнасоле, ки суфӣ Абдумуминаш мегуфтанд. агар то шаршараш мебурданд, устои муҳтарами мо боз чандин қисса дар бораи лақайҳо мегуфт. аз ин сухан ҳамагон хандон хона ба хона шуда рафтанд. бо мо бошед. албатта лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. ана ин романи ёрони восе бо қалами Барод Саид манзури шумо гузашт. қариб 7 боби дигар мондааст, ки итмоми ҳамин китоб ба охир мерасад. хайр, ба мо буданро фаромӯш насозед. мо бо шумоем.